бинандаи азиз салом. нашри навбатии барномаи Рози ахтар аст манзури шумо. мо дар барномаи худ нафаронеро даъват мекунем ки истеъдоди сарояндагию навозандагӣ доранд. маврид ба зикр аст ки барномаи мо бидуни фонограмма сабт мегардад ва чеҳраҳои барномаи мо ҳам нафароне мебошанд ки маҳорати сарояндагӣ дошта тарғибгари санъати волои тоҷик мебошанд. меҳмони навбатии барномаи мо ҳастанд сарояндаи ҷавон, ҳунарманди ансамбли давлатии шашмақоми ба номи Фазлиддин Шаҳобови Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Абдумаҷид Бобоев. хуш омадед ба барномаи мо. Абдумаҷидро бошад ҳамагон ҳамчун ҳунарманди ҷавоне мешиносанд ки ба мусиқии суннатии тоҷик шашмақом арҷгузор аст. биед суҳбатамонро аз ҳамин оғоз мекунем. аввалан ба шумо ташаккури худро мерасонам ки маро ба барноматон даъват кардед. хеле миннатдор ҳастам ва гуфтани онро дорам ки халқи тоҷик яке аз бойтарин халқҳое ба шумор меравад ки дорои фарҳанг, адабиёт ва мусиқии бузургӣ аст ки албатта ин боигарии миллии мо ба ҳисоб меравад ва бояд ҳар як фарде ки ба санъат рӯ мениҳад бояд аввалан мусиқии миллии худашро нағз донад ва онро рушд диҳад то ин ки дар байни ҷомеа обрӯ ва нуфузи худро баланд гардонад. рӯ овардани ман ба мусиқии шашмақом ё ин ки чӣ хеле ки гуфтед мусиқии миллии халқи тоҷик албатта ин дӯстдории ман ба ҳисоб меравад ва ман аз хурдсолӣ ин мусиқиро дӯст медоштам, зеро дар хонадони мо ҳам падар, ҳам модар ва ҳам аҳли хонаводаи мо мусиқии шашмақом гӯш мекардам. ман аз хурдӣ дилбохтаи ин касб будам. репертуари ҳунармандони ансамбли шашмақом бештар фарогири суруду таронаҳои суннатист. чун идомадиҳандаи ин навъи хониш ҳоло имкон доред 4 мисра аз суруде дар ин жанри мусиқӣ бо овози зинда баҳри бинандагону ҳаводоронатон сароида бошед? албатта барои шумо ман 4 мисра аз оҳангҳои шашмақом месароям ки ин сархбори оромиҷон ном дорад. من دوست داری روی خوشو موی دلکشم مدهوشی چشمی مستومی صافی بیغشم در عاشقی گزیر نباشد زی سوز و ساز ایستادم چشم مترسام زی آتشم نازنینم یار یارم آرامی جانم دردش به جانم شیرین زبانم نازنینم. ташаккур барои як суруди дилнишин. овозатон хаста набошад. дар маҳфилҳо бештар дар кадом жанри мусиқӣ суруд месароед? маҳфил чӣ гуна ҳаст, бояд сароянда аз уҳдаи хурсанд кардани мардум бояд барояд ва чизеро ки ҳамон мардум талаб мекунад бояд сарудия тавонад. дар маҳфилҳо зиёдтар аз сурудҳои халқӣ ва эстрадӣ истифода мебарам.
айни ҳол метавонед 4 мисра аз ин жанри мусиқӣ баҳри бинандагони ютуб канали ҷавонони Тоҷикистон ва ҳаводорони суруду мусиқиҳоятон замзама намуда бошед. سبزی نرنگ آمده مهمانومه آتشکی میزنی بر جانومه سر به قدم های تو میمانومه خاکی ره سرمه چشمانومه سبزی نرنگ آمده مهمانومه آتشکی میزنی بر جانومه سر به قدم های تو میمانومه خاکی ره سرمه چشمانومه سری کوهی بلند یار منزلت نیست محبت های اول در دلت نیست ما قربانی محبت های اول فراموش کرده ای در خاطرت نیست سری کوهی بلند یار منزلت نیست محبت های اول در دلت نیست ما قربانی محبت های اول فراموش کرده ای در خاطرت نیست سبزی نرنگ آمده مهمانومه آتشکی میزنی بر جانومه سر به قدم های تو میمانومه خاکی ره سرمه چشمانومه خاکی ره سرمه چشمانومه пайвастани Абдумаҷид Бобоев ба санъат чӣ гуна сурат гирифт, яъне кӣ ва чӣ боис шуд ки шумо ин роҳро интихоб намудед? аз кӯдакӣ вақте ки тариқи телевизион сароидани устодони ҳунар ҷурабек муродов, ҷурабек набиев, тоҷиддин муҳиддинов, кароматуллои қурбон ва дигаронро вақте ки медидам, мери санъат дар дили ман зиёдтар ҷой мешуд ва мехостам ки ба монанди онҳо санъаткор шавам. ба сабки сурудхонии кадом ҳунарманди маъруф пайравӣ мекунед? биёед пеш аз оне ки номашонро мегиред, аз эҷодиёташон як суруд сароед, то мо маълум созем ки аз кӣ буд ва то чӣ андоза монандӣ дошт. بر لبی لالی توتی نکند هم سخنی بگذرد پیش تو از دوی شکر شکنی سنبولی زلفی تو را باد پریشان سازد بشکندن بری سارایی و مشکی خوتنی بشکندن بری سارایی و مشکی خوتنی هیچ در باغ جهان گل نبود چون رویت ای گلی باغ لطافت زی کدام این چمنی غنچه در باغ اگر لالی لبت را بیند نزند لاف به پیشی تو زی تنگین دهنی
назанад лоф ба пеши тузи тангин даҳанӣ. гарчи нанг аст туро ошиқи туғрали мо, гарчи нанг аст туро ошиқи туғрали мо, ба худо шукр кунам зон ки ту маъшуқи манӣ. ба худо шукр кунам зон ки ту маъшуқи манӣ. агар хато накунам ин суруд аз эҷодиёти ҳунарманди иттиҳоди шӯравӣ устод ҷурабек муродов буд. бале, чӣ хеле ки гуфтед, ин суруд аз эҷодиёти ҳунарманди мардуми иттиҳоди шӯравӣ устод ҷурабек муродов аст. дар баробари сароидани суруду таронаҳо инчунин ба навозандагӣ низ завқ доред. аз уҳдаи навохтани кадом асбобҳои мусиқӣ мебароед? аз уҳдаи навохтани якчанд асбобҳои мусиқӣ мебароям ки инҳо асбобҳои, чӣ хеле ки мегӯянд, асбобҳои торӣ ном доранд, ё ин ки мизробӣ. ва инҳо асбобҳои тор, рубоб, тамбур, дутор ва ғайраҳо ҳастанд ки ман аз уҳдашон баро наметавонам. бисёр хуб мешуд ки ин лаҳза баҳри болидахотирии мухлисону ҳаводорон ва бинандагони ютуб-канали рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон навозиши форамеро бо рубоб иҷро мекардед. саломат бошед. бинандагони гиромӣ, бори дигар ёдовар мешавем ки меҳмони барномаи мо буданд ҳунарманди ҷавон аз ансамбли шашмақоми ба номи Фазлиддин Шаҳобови Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Абдумаҷид Бобоев. дар ҳамин ҷо барномаро бо як суруди дилнишин дар иҷрои Абдумаҷид Бобоев хотима мебахшем.
بجز لبانی تو آبی حیات نیست یارم شیرین تر از لبی تو بالم نبات نیست یارم جان جان فریادم روزی نخست ای مهی خوبان با عاشقان یارم رخ را چرا نمودی اگر میلی مات نیست یارم گفتم دوای دردی دلم گفتم دوای دردی دلم راحت نویس گفتا دوات چون بی نویسم دوا نیست داغی جفا بجانی منی خسته دل منی روزی که در وفات بمیرم وفات نیست یارم گفتم زکات لالی لبات بوسه بده یارم جان فریادی ای یارم شیرین یارم گفتا کمال زود رو وقتی زکات نیست یارم جان جان فریادم